салому дуруди бепоён ба ҳамаи подписчиҳо ва мухлисони канали Тоҷик Гитара. Дарси навбатии моам фаро расид. Дар ин дарс мову шумо яку якбора 4 аккордро меомӯзем. Ҳар 4 аккордҳои мажор мебошанд ва барои замзамаи сурудҳо, махсусан сурудҳои ба забони тоҷикӣ хеле роли муҳимро мебозанд. Хеле нақши муҳимро мебозанд. Донистани ин аккордҳо барои шумо шарт ва зарур аст. Мухлисони азиз, ҳар касе ки мехоҳад ҳарчи зудтар гитарнавозиро ва замзамаи сурудҳоро бо забони тоҷикӣ ёд гирад. хоб, аккордҳое ки мо шумо меомӯзем имрӯз бениҳоят аккордҳои осон ҳастанд ва аксарияти онҳоро аллакай шакли миноришона мо шумо медонем ва расид навбат ба шаклҳои мажории ҳамин аккордҳо. Дар дуюм лад бо чилики ишоравӣ мо шумо бояд бо назардошти принсипи 90 градус тори сеюмро қапем. Бо чилики миёна дар ҳамон дуюм лад мо шумо бояд тори якумро қапем ва бо чилики беном дар сеюм лад тори дуюмро қапем ва ҳамин гуна ба вуҷуд меояд аккорди ре мажор ё ин ки де. як бор дигар хотиррасон мекунам, агар дарсҳои пештараро фаромӯш карда бошед. Мажор аз минор чӣ фарқ дорад? Мажор яъне ки садояш садои зиндадил ва минор садояш садои зиқӣ. хоб, ана ин ҳаст аккорди де ё ин ки ре мажор. як бори дигар. лади дуюм чилики ишоравӣ тори сеюм. лади дуюм чилики миёна тори якум. лади сеюм чилики беном тори дуюм. принсипи 90 градус ҳатман бояд риоя карда шавад. яъне ки ягон тори дигарро бо ҳамин чиликҳо мо бояд нарасем ва дар натиҷа мо бояд ҳамин гуна садоро барорем. мухлисои азиз, ин буд аккорди ре мажор ё ин ки де ва аккорди навбатии мо бисёр аккорди муҳим аст. бисёр аккорде ҳаст ки бе ҳамин аккорд баъзе байтҳоро, баъзе сурудҳоро умуман замзама карда намешавад, то ин ки ҳамин аккордро навохтан натавонем. ин аккорд аккорди до мажор ё ин ки аккорди си, се мегӯянд, с дар лотинӣ бо ҳарфи с ишора мешавад. до мажор. аккорди даркорӣ, аккорди дилнишин, аккорди форам. чӣ гуна қапида мешавад? лади якум чилики ишоравӣ тори дуюм. лади дуюм чилики миёна тори чорум ва лади сеюм чилики беном тори панҷум. се чилик дар қапидани ҳамин аккорд лозим ҳастанд. як маротибаи дигар. лади якум чилики ишоравӣ тори дуюм. лади дуюм тори чорум чилики миёна ва лади сеюм чилики беном тори панҷум.
як шакли дигари ҳамин аккорд вуҷуд дорад, ҳамон гуна асту, вале камакак позитсияи чиликҳо дар ладу торҳо иваз мешавад. Чӣ гуна қапида мешавад? чилики ишоравӣ дар тори дуюм ва чилики миёна дар тори чорум беиваз аст, локин шакли дигараш чӣ гуна қапида мешавад? бо чилики беном дар лади сеюм мо тори шашумро меқапем, тори аз ҳама охиронро, ва бо чилики ангушти майда тори панҷумро дар ҳамон лади сеюм. яъне ки ғайр аз нарчилик ҳамаи чиликҳои мо, ангуштони мо дар қапидани торҳо банданд. боз ҳам чилики ишоравӣ ва чилики миёна позитсияшон дар торҳову латҳо беивазанд, чӣ гунае ки дар шакли якум мо меқапем. локин чилики беном дар тори шашум ва чилики майда дар тори панҷум дар лади сеюм ҳардуи ангуштҳо ҳамин гуна аккорд қапида мешавад. шахсан барои ман қапидани ҳамин шакли аккорди до мажор қулайтар аст, осонтар аст. ва шумо худатон бинед, шумо метавонед ки ҳам шакли якумашро истифода баред ва ҳам шакли дуюмашро, кадомеш ки ба шумо бисёртар писанд ояд. мухлисои азиз, ин буд аккорди до мажор ё ин ки се дар лотинӣ. ва дигар аккорде ки имрӯз мо шумо якҷоя меомӯзем, ин аккорди бениҳоят осон, аккорди ми мажор ё ин ки е. шумо нағз ба хотир доред ки аккорди ем чӣ гуна аст. дар дуюм лад бо чилики миёна ва беном мо шумо тори панҷу чорро меқапем. ин ҳаст аккорди ем ё ин ки ми минор. хоб аккорди ё ин ки ми мажор кадом аст? ҳамон аккорди ми минор, вале бо чилики ишоравӣ мову шумо дар якум лад тори сеюмро бояд қапем. яъне ба ҳамин аккорди ми минор як ангушти дигар илова мешавад дар якум лад бо воситаи қапидани тори сеюм. бе ангушти ишоравӣ ми минор бо ангушти ишоравӣ дар якум лад тори сеюм ба вуҷуд меояд аккорди ё ин ки ми мажор. як маротибаи дигар, мухлисони азиз, ҳамаи торҳоро барои шумо хотиррасон мекунам. кадом аккордҳоро мову шумо имрӯз омӯхтем? чор аккорди мажорӣ: аккорди ре мажор, аккорди до мажор ва аккорди ми мажор. ва чорум аккорде ки мо шумо меомӯзем, ин аккорди сол мажор аст. сол мажор аз ҳама аккорди ҳам форам аст, ҳам дилнишин аст, вале аз ҷиҳати тамрин, репетитсия, омӯхтани ҳамин аккорд каме ба навшогирдон душвортар метобад. локин чӣ хеле ки ман дар дарсҳои пештара гуфта будам, мухлисои азиз, ҳамаи чиз аз таҷриба вобаста аст. агар шумо пуртоқат бошед ва ба худ мақсад гузошта бошед, ягон чиз дар навохтани гитара барои шумо ягон мушкилиро ба вуҷуд намеорад. каме тоқат дар кор аст, таҳаммул дар кор аст ва
ба мақсаде ки мондед ба ҳамон мақсадатон пайравӣ кунед. хуб, аккорди сол мажор ё ин ки аккорди G дар лотинӣ. анами хеле садо дорад ва чӣ гуна қапида мешавад. дар ин аккорд ҳамаи ангуштҳои шумо банд мешаванд. хуб, як ду сеюм лат. чилики майдаҳакии шумо дар сеюм лат дар тори якум қарор мегирад. чилики беноми шумо дар сеюм лат дар тори дуюм қарор мегирад. чилики миёнаи шумо дар сеюм лат дар тори шашум қарор мегирад дар тори охирон ва ангушти ишоравии шумо дар панҷум тор вале дар дуюм лат қарор мегирад. як маротибаи дигар. лади сеюм тори якум чилики майдаҳакӣ. лади сеюм чилики беном тори дуюм. лади сеюм чилики миёна тори шашум. лади дуюм чилики ишоравӣ тори панҷум. дар тамрини қапидани ҳамин аккорд бисёртар аҳамият диҳед, то ки чиликҳои шумо одат кунанд. ин аккорд дар ҳақиқат аз назари қапидан ва бисёртар аз гузариш аз дигар аккорд ба ҳамин аккорди G ё ин ки сол мажор душвор аст. агар тоқат дошта бошед, кор кунед, тамрин кунед, репетитсия кунед, ҳамин аккорд ҳам аз худ мекунед. ҳамаи чиз вобаста аз хоҳиши шумо, вобаста аз мақсади шумо, вобаста аз тоқату таҳаммули шумо аст. мухлисои азиз, ҷамъбаст мекунем дарси имрӯзаро. мо шумо имрӯз 4 аккордро яку якбора 4 аккордро аз худ кардем. якумин аккорд хотиррасон мекунам буд ре мажор ё ин ки D. дуюм аккорд буд до мажор ё ин ки C. сеюм аккорд буд ми мажор ё ин ки Е. ва чорум аз ҳама душвортарин аккорд буд аккорди сол мажор ё ин ки аккорди G. ҳамин аккордҳоро тамрин кунед барои шумо 3-4 рӯз муддат, то ин ки аккордҳоро аз худ кунед. ва як тавсия: ҳангоми тамрини ҳамин аккордҳо як чизи дигарро ҳам ба назар гиред. на танҳо қапидани ҳамин аккордҳоро, балки гузариш аз як аккорд ба дигар аккордро ҳам шумо тамрин кунед. яъне ки масалан шумо агар қарор дошта бошед дар аккорди ре мажор, метавонед ки ҳамзамон ягон бойро тамрин кунед ва ҳангоми задани бой гузариши аккордҳоро ҳам шумо тамрин созед, репетитсия кунед ҳангоми задани бой. ҳамин гуна. яъне дар назар дорам на танҳо қапидани аккордҳоро, балки гузариш аз як аккорд бо дигар ҳангоми задани бой. ҳамин чизро ҳам ба назар гиред. агар хуб аз ёд кунед, дар муддати кӯтоҳ аллакай шумо барои замзамаи бисёри сурудҳо омода мешавед. дар гитарнавозӣ
гузаштан аз як аккорд бо дигар аз ҳама кори мушкил аст, вале боварӣ дорам бо канали тоҷик гитара бошед, ҳамаи мушкилиҳоро мо якҷоя паси сар мекунем ва шумо дар як муддати кӯтоҳ аллакай бисёри сурудҳоро замзама мекунед. Ташаккури зиёд. Саломат бошед мухлисои канал. Канали тоҷик гитара канали мухлис аст. ба шумо ташаккур мегӯям як бори дигар. Саломат бошед то дарси оянда.